дар шаҳри Вашингтони иёлоти муттаҳидаи Амрико тирпаронӣ ба амал омад. дар пайи он як нафар ҳалоку як каси дигар ҷароҳат бардошт. ҳодиса дар назди яке аз марказҳои савдои шаҳри Ричленд рух дод. шахси номаълум бо истифода аз силоҳи оташфишон ба сӯи мизоҷон оташ кушода аз ҷои ҳодиса фирор намуд. айни замон ҷинояткор дар ҷустуҷӯ қарор дорад. кормандони мақомоти полиси Аргентина дар минтақаи наздишаҳрии пойтахти кишвар шаҳри Буэнос Айрес 13 нафар роҳбарони гурӯҳҳои нашъаҷалобро боздошт карданд. ҳамаи онҳо дар паҳн кардани маводи мухаддир нави кокаин гумонбар ҳисобида мешаванд. чанд рӯз қабл дар натиҷаи истеъмоли кокаин 24 нафар фавтида 23 каси дигар то ҳол дар беморхона қарор доранд. кормандони мақомоти полис изҳор медоранд ки кокаинро бо дигар моддаҳои заҳрдор омехта карда сипас дар миёни истеъмолкунандагон паҳн намуданд. дар натиҷаи истеъмоли он 200 нафар заҳролуд шуда, даҳо нафари онҳо ба марг дучор гаштанд. то ҳол моддаи заҳролудӣ бо кокаин омехташударо маълум накардаанд. давоми солҳои ахир дар Аргентина истеъмолкунандагони маводи мухаддир то рафт афзоиш меёбад. агар солҳои 1980 кормандони полис то 500 килограмм кокаин дарёфт мусодира мекарданд, дар соли 2017 ин рақам ба 12 тонна расид. тибқи маълумоти ҳукуматдорон дар Буэнос Айрес ва атрофи он ҳамарӯза то 250 000 вояи маводи мухаддир фурӯхта мешавад. дар қисми шарқии Афғонистон ҳодисаи тармафарӯӣ ба қайд гирифта шуд. бар асари он 20 нафар ҷон бохта, даҳо тан дигар бедарак гардиданд. ҳодиса дар минтақаи Дангами вилояти Кунар ба амал омад. бояд гуфт ки таи чанд рӯзи охир дар ин минтақа бориши зиёди барф ба амал омада буд. ба қавли шоҳидон пас аз сар задани ҳодиса наздики 90 нафар сокинони маҳаллӣ бедарак гардиданд. айни замон ҷустуҷӯи бедаракшудагон идома дорад. гурӯҳе аз олимон зимни тадқиқот ба ин натиҷа расиданд ки норасоии витамини Д дар организми инсон бемории COVID-19-ро вазнин мегузаронад. олимон иброз медоранд ки витамини мазкур ваксинаро иваз кардан наметавонад, аммо истифодаи мунтазами он метавонад барои пешгирӣ аз оқибатҳои ногувори вируси COVID-19 кӯмак расонад. тибқи иттилои мутахассисон 26% бемороне ки ба COVID-19 сироят ёфтаву фавтидаанд нафароне мебошанд ки аз норасоии витамини Д азият мекашанд.